ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 9 апрели соли 2021 мебошад, яъне аллакай ним сол гузашт аз рӯзи кушодашавии канали Dom TJ. 9 октябри соли 2020 канала кушодем, 14 октябр якум видеора партофтем. Раҳмати калон барои дастгиритон дӯстони азиз. Дар имрӯза навормон 12 хонаҳои фурӯшӣ фақат аз шаҳри Душанбе мешавад. Агар шумо хона аз шаҳри Душанбе намехоҳед харед, сорамно навора то охира тамошо кунед. Аз нарху навои шаҳри Душанбе бохабар мешем. дар имрӯза навормон чӣ заказе ки шумо мода додагӣ будем аз Мардон, 46, Гипразем, Корвон, Центр, Цирк, ай ҳама ҷо мо ёфтему дар имрӯза навормон партофтем. Ва боз ята дига сюрприз, охири наворда 12 хона дуэтажа ҳавлӣ аз шаҳри Душанбе ҳамагӣ бо нархи 145 000 сомонӣ мебошад. ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайка монед, дар каналмон подписатсия кунед ва дар комментария фикри худро нависед. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурра рой кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар Гипразем, деҳқонбозорда. як хонага квартира мебошад бо масоҳати 33 метри квадратӣ, бе ремонт, яъне коробка. дар ҳафтум ошона қарор дорад. нархаш 151 000 сомонӣ. сохтмон айни ҳол дар сеюм ошона рафтеста, бино худаш 14 этажа мешавад. дар Гипразем деҳқонбозорда қарор дорад, бо нархшам маслиҳатам дорад. ва боз хотиррасон мекунем ки пеш аз хона аз котлован харидан, яъне аз доми нотайёр харидан, ҳатман фаҳмен чӣ хели фирмаяй, таърихи фирмая хонед, барои он ки ин чиз камтар хатарнок аст. як хонага квартира дар 6 ошона, бинои новостройка бо масоҳати 48 метри квадратӣ, бе ремонт, яъне коробка. қарор дорад дар Корвон Сити, ози рӯ парои сеюм дарвозаи Корвон новостройка сохтестанд, назди роҳи Калонда. 48 квадрата дора, бо 53 квадратаам дора соҳиби ҳамин хона. метавонед занг занед, маслиҳат кунед. нархи ҳамин 48 квадраташ 198 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад, алишам мешавад. мошинам агар бошад, алишам мекунам. хонаи фурӯшӣ дар Цирк. ва пеш аз сар кардан хотиррасон мекунем ки Цирк беҳад райони хуб мебошад ва мутаассифона бори ҳамин нархҳои хонаҳош баланда. лекин мо ҳаракат кардем яке аз арзонтарин хонаҳоша дар ҳамин территория ёфтем. марҳамат, як хонага квартира дар 2 ошона, бинои сабетӣ бо масоҳати 30 метри квадратӣ. бино 4 этажа кирпични мебошад. ремонти миёна дорад, отопления дорад ва назди супермаркети Сафар, ҳамун рӯпарои Цирк дай. нархаш 230 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар 46 микрорайон. 2 хонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ, коробка, бе ремонт. қарор дорад дар 4 ошона, бинои новостройка. нархаш 190 000 сомонӣ. айни ҳол сохтмон рафтеста. 46 микрорайон, яке аз ҷойҳои беҳтарини шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар Хитобозор. 2 хонага квартира дар 5 ошона, бинои новостройка бо масоҳати 60 метри квадратӣ. коробка мебошад, бе ремонт. айни ҳол сохтмон дар 6 ошона рафтестай. назди бинода бо мактаб сохтестанд, 2 садӣ, гипермаркет, ҳамаш да наздикиша. маршруткаҳои 5, 7, 8, 14 ва 33 мегузаранд дар пеши ҳамин Хитобозор. хотиррасон мекунем, Хитобозор ин як кунҷи Душанбе ам бигем мешавад.
дароҷа ягон намуд новостройка набуд. И якум новостройкае, хеле чихе бигем жилои комплексае, чандта новостройка ябора сохтестанд. нархи ҳамин хона 245 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамое ки дар рӯи экрана ин рақамои фирма мебошад. барами метонем баъзур занг занед, пурсен, бо дигар варианторам ба шумо пешниҳод мекунанд. офисшон дар повороти аэропорте. хонаи фурӯшӣ дар 91 микрорайон. боз як бори дига хотиррасон мекунем бародаро, аз мо шумо бисёри бад хоҳиш мекунем, аз қараболо, аз 91 ҳамқа мегем ин районҳо беҳад районҳои қимат мебошанд. хонаҳо дар ҷа ҳамин арзону 300 000 сомоне, бо ҳаваям бая мушкилӣ меёбем. мо ана ҳаракат кардем ба я зурӣ дар 91 микрорайон ята хона ёфтем. нархаш 270 000 сомон е. як хонага квартира мебошад дар якум ошона, бинои советӣ бо масоҳати 30 метри квадратӣ. чихе ки гуфтем дар 91 микрорайон қарор дорад. бино 4этажа кирпични мебошад, назди роҳ дай, рӯ парои супермаркети Арбат. хона бе балконай, бо ремонти миёна, отоплениям дорад. нархаш 270 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар Мардон. касе ки надона Мардон даг ҷояй, тасаввур кунед ай ҳами гипразем тарафи 46 меброи мерай, ҳамун повороти 46 да территория Мардонай. ду хонага квартира мебошад дар 12 ошона бо масоҳати 77 метри квадратӣ. квадратураш беҳад хубай, мешавад даже сехонагаам кунӣ. хонаош майдача мешавад, не ки имконият ҳастай. бе ремонтай, бино худаш 12 этажа мешавад. айни ҳол сохтмон дар 10 ошонае, дар наздикии институти санъате. нархаш 300 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар политехникум худаш ами 2 остановка ай Мардона поёнтаре. як хонага квартира мебошад дар якум ошона, бинои новостройка бо масоҳати 35 метри квадратӣ. нархаш 195 000 сомонӣ, бо чизу чораш фурӯхта мешавад. дом техпаспорт дора, ремонти нағз дорад, назди бозорчаи Мадад. нархаш чихе ки гуфтем 195 000 сомонӣ. аз маркази шаҳри Душанбе якчанд кас хоҳиш карданд, махсус бояи Славянский, марҳамат. як хонага квартира дар 11 ошона, бинои новостройка бо масоҳати ҳамагии 41 метри квадратӣ. ё як хонагара гирифтаги ду хонага переделка кардагианд. дом худаш 16 этажа мебошад. ремонти хона дар сатҳи аъло бо чизу чораш фурӯхта мешавад. назди Славянский университет, донишгоҳи славянӣ, тарафҳои Гранд-отель. дом техпаспорт надора. айни ҳол дом договора, яъне шартнома, как дома месупоранд, ҳукумат дома қабул мекунад, баъд техпаспорт мешавад. нархи хона 439 000 сомонӣ ва ин нарх барои центрам қиматае. беҳад нархша баланд мондагиян. и қариб ки айсари ҳар як метри квадратӣ $1000 қатагия. и баландае, камтарак. хонаи фурӯшӣ дар Маяковский, Профсоюз. як хонага квартира дар 13 ошона, бинои новостройка бо масоҳати 58 метри квадратӣ. бе ремонтаи коробка. метонем баъзур духонагаам кнеша, квадратураш 100% позволят мекуна. дома аллакай бардоштаган, айни ҳол фасадша задестан, метонем ремонтам сар кунем. нархаш 250 000 сомонӣ, савдоам мешавад, алишам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар Гипразем, 2 дархона дар 2 сотик замин, нархаш 300 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. Мутаассифона сурати беруни хоная ва адреси аниқтарша надорем, соҳиби хона нагуфтагиай, лекин намарҳамат суратоша бинед. ва ҳаму ҳавлӣ ваъда додагимон 2 этажа хона мебошад, фавран фурӯхта мешавад. хона ҳавлӣ надорад, чӣ ба ки ҳамагӣ 1 сотик заминай. ремонташ миёна дар тарафи горни баня, горбаня, яъне каречкаи маршрути 46, 26, 25, 8 ва 48. хона аз роҳи калон тақрибан 600 метр боло, ҳамаш дар дарунша светаш ҳаст, обаш бочкакати тайёр кардагӣ мондагианд. нархаш 145 000 сомонӣ, 3 дархона дорад. марҳамат дӯстони азиз, савдоам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. ҳатман лайка монед, подписатсия кунед, дастгириро фаромӯш накунед. дар комментария ба ҳазур нависен чӣ хеле хона шумо дар кора, чӣ хеле хона кофтесен. мо ҳама заказои шуморо қабул мекунем. то боздид дӯстони азиз, барори кор шумода.